ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шидагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар як таомо шумост. дар имрӯза видео фақат квартираҳои фурӯш мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бо хабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монем. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонаворро сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 60,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исвара. духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 52 квадратный метр. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 60,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алиши ҳам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. духонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 47 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 295,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа. духонага квартира дар панҷум ошона қарор дорад. 56 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 225,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. духонага квартира дар панҷум ошона қарор дорад. 52 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. доми 6 ошонага. нархаш 191,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи Зарнисор. якхонага квартира дар шашум ошона қарор дорад. 41 квадратный метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, балниса дар наздикиш аст. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан срочно фурӯхта мешавад. нархаш 235,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 28-ум микрорайон духонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 78 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, садик дар наздикиш аст. хонаро сирочна фурӯхта мешавад. нархаш 390 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 19-ум микрорайон якхонага квартира дар 1-ум ошона қарор дорад. 38 квадрати метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро сирочна фурӯхта мешавад. нархаш 180 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. дар видеои оянда айгуҷо хонаи фурӯшӣ ва квартираи фурӯширо пешкаши шумо кунем. шумо ҳатман фикротона дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. айгуҷое ки шумо гуфтед, мо дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. хай дӯстони азиз, ҳама касе саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.